Меҳрона Сайфуллозодаи 12 сола хонандаи гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд буда 5 сол мешавад ки ба китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи Аминҷон Шукоҳӣ аъзо мебошад. То имрӯз китобҳои зиёди бадеиро мутолиа кардааст. Меҳрона мегӯяд ки бештар ба адабиёти бадеии рус шавқ дорад. Ин хонандаи фаъоли китобхонаи бачагона дар ин муддат аз шӯъбаи китобҳои бачагона ба шӯъбаи китобҳои наврасон шомил гардид. Меҳрона ва хоҳаракашро модараш зуд ба китобхонаи мазкур барои мутолиа меорад. Ба ман хондани китоби бисёр дар писанд меояд. Ман бисёр дар вақтҳои холигиам китобҳои русӣ ва тоҷикиро мехонам. Охирин китобе ки ман хондаам ин детство Маврика. Ман аз ин китоб одобро мегирам. Ба калонсолон чӣ хел муомила кардани кӯдаконро ёд мегирам. 2 апрел дар тамоми ҷаҳон ҳамчун рӯзи китобҳои бачагона таҷлил мегардад. Ба ин муносибат дар китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи Аминҷон Шукоҳӣ фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон таҳти унвони «Рое ки нагардад зикасе рӯи китоб» аст. Аз санаи 2 то 9 апрели соли равон доир мегардад. мақсади асосии чорабиниҳое ки доимо амалкунанда ҳастанд китобхона бевосита хонандагонро ба китобу китобхона ҷалб намуданд. дар замири он дили нозуки онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ, хиштаншиносӣ ва бархурдор гардидан аз фарҳанги неогони хиш мебошад. дар давоми 3 моҳаи аввали соли 2020 дар китобхонаи мазкур 2097 хонанда ба қайд гирифта шуда бештар аз 9000 китобҳои соҳавӣ бадеӣ ва бачагона пешниҳод шудааст. бо иштироки 3041 нафар дар инҷо 31 адад чорабиниҳои китобхонавӣ баргузор шудааст. мо фонди умумии китобхонаи мо 64298 нусха адабиётҳоро дар бар мегирад ки аз он 15999 нусха ба забони тоҷикӣ, 47620 нусха ба забони русӣ, 415 нусха ба забони ӯзбекӣ ва 264 нусха ба дигар забонҳо. мутолиаи китоб ба ҳама сину сол таъсири хуб расонида фонди луғавиро бой мегардонад ва дониши хонандаро мукаммал месозад. ба хусус кӯдакон ки хотираи қавӣ ва зеҳни тоза доранд, тамоми маълумотро зуд аз худ мекунанд. солҳои охир таваҷҷӯҳи хонандагон дар китобхона зиёд гардидааст. китобхона кӯшиш дорад ки хазинаи худро бой гардонад. бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати фарҳанги вилоят ҳамасола дар хароҷоти соли 2020 ба маблағи 9000 сомонӣ яъне маблағ ҷудо карда шуд ва соли гузашта низ 9000 сомонӣ ҷудо гардида буд. мо ҳама сола аз мағозаи Ганҷина, аз нашриёти маорифи пойтахт китобҳои тозанашр ки ба хонандагон бевосита заруранд харидорӣ мекунем ва аз тарафи раёсати фарҳанги вилоят ба миқдори 68 нусха китобҳои тозанашр аз адибони вилоят яъне тариқи ройгон тӯҳфа карда шуд ва аз тарафи муаллифон низ ин гуна иқдомҳо яъне бисёр шуда истодааст. ҷоиз ба қайд аст ки китобхонаи вилоятии бачагона аз моҳи декабри соли 1976 расман ба фаъолият шурӯъ намудааст. китобхона бо асарҳои нав ба нави адибони дохиливу хориҷӣ таъмин мебошад. китобхонаи вилоятии бачагона дорои 2 шӯъбаи хизматрасонӣ, шӯъбаи хизматрасонии синни миёна ва калони мактабӣ, шӯъбаи хизматрасонии синни то мактабӣ ва хурди мактабӣ иборат буда, боз шӯъбаи пуркунӣ ва коркарди адабиёт, корҳои маълумотдиҳӣ ахборӣ ва методӣ ба истифодабарандагон хизмат мерасонад. гузориши Ганҷина Олимова, Суман Ҳомидова ва Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии Хабар.